дар баробари эълон гардидани саноати созӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми стратегӣ ва дар ин замина авҷ гирифтани бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ аз ҷумла дар бахши хӯрокворӣ бешубҳа мамлакатро барои расидан ба яке аз мақсадҳои асосӣ, яъне таъмини амнияти озуқаворӣ наздиктар хоҳад кард. ҳамасола афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ҷумҳурӣ тамоюли болоравандаи устувор дорад. яқин аст ки ҳалли бисёре аз мушкилоти иқтисодиву иҷтимоӣ дар ҷумҳурӣ бе рушди устувори саноат ғайриимкон аст. таи солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурӣ чандин корхонаҳои бузурги саноатӣ бунёд гардида барои амалисозии ҳадафи чоруми стратегии мамлакат саноати кунонӣ бо суръати кишвар мусоидат намуданд. ин аст ки роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғози фаъолияти корхонаҳои истеҳсолиро нишонаи пешрафти босуботи иқтисоди миллӣ, қадамҳои устувор дар самти рушди дарозмуддати мамлакат ва ободии давлат арзёбӣ намудаанд. дар соҳаи саноати ҷумҳурӣ барномаҳои зиёди рушд амалӣ гардида истоданд ки ҳадафи асосии онҳо ба навсозии корхонаҳои пешину бунёди корхонаҳои нав, татбиқи технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот, роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти нав, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, тақвияти истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири воридоти вазкунанда ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ буда барои гузариши иқтисодиёти мамлакат аз иқтисоди аграрӣ саноатӣ ба индустриалӣ аграрӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёри ниҳоӣ замина мегузоранд. саноат яке аз соҳаҳои иқтисодиёт буда ҳамасола дар ҷумҳурӣ рушди босуръат дорад ки ин шоҳсутуни иқтисоди миллӣ маҳсуб мешавад. ин аст ки ҳамасола дар ҷумҳурӣ корхонаҳои бузурги саноатӣ сохта ба истифода дода мешаванд ки ин баёнгари пешравиҳои мамлакат дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи илм ва технология аст манзури шумо. дар ин нашри барнома мо шуморо бо маҷмӯаи агросаноатии Мармарӣ ошно менамоем. рафтем. забхонаи маҷмӯаи агросаноатии Мармарӣ дар доираи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ дар масоҳати 1,7 гектар бунёд гардида аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасони муосир иборат буда ҳудуди он бо риояи ҳама талаботи санитарӣ, эпидемиологӣ, инфрасохтори муҳандисӣ аз қабили хати оби нӯшокӣ ва техникӣ, хати қувваи барқ, коррезӣ ва селпарто гузаронида шудааст. ассалому алайкум. ассалому алайкум. худро муаррифӣ мекардед? номи ман Нурманов Мусин, ман директори забхонаи ҷДМ Мармарӣ мебошам. саломат бошед. забхонаи агросаноатии Мармарӣ чӣ гуна корхона аст ва ҳадафи асосии ташкили ин корхона дар чи аст? мақсади ташкил намудани комплекси паррандапарварӣ ва забхонаи паррандаи ҷДМ Мармарӣ дар асоси сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмин намудани аҳолии мамлакат бо гӯшти бо сифати парҳезии мурғӣ ва ташкил намудани ҷойҳои кории доимӣ мебошад. айни замон дар корхонаи забхонаи паррандаи ҷДМ Мармарӣ зиёда аз 150 нафар коргарон кор ва фаъолият менамоянд. хуб, ҳоло метавонед моро бо хатҳои технологии ин коргоҳ ошно намоед? оиди хатҳои технологии корхона сармуҳандиси забхонаи парранда ҷДМ Мармарӣ Юсупов Савриддин ба шумо маълумоти бештар медиҳад. марҳамат. саломат бошед. меравед. дар ин коргоҳ тартибу низом, рафоқату ҳамдигарфаҳмӣ ва фазои мусоиди корӣ фароҳам оварда шуда тамоми кормандон барои саҳм гузоштан дар рушди мамлакат заҳмат мекашанд. мақсади асосии онҳо баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулот ба сатҳи технологии истеҳсолот бо истифодаи технологияи пешқадам таъмин намудани истеҳсоли маҳсулоти ба талаботи замонҷавобгӯ ва васеъ намудани номгӯи маҳсулоти истеҳсолшаванда барои содироти беруна мебошад. Савриддин, шумо олиҳаро бо хатҳои технологии корхона шинос намоед. саломат бошед. ба шумо барои кор. Ташаккур.
маҷмӯи агросаноатии мармарӣ кай ба кор шурӯъ кард? маҷмӯи агросаноатии паррандапарварии мармарӣ 28 августи соли 2021 бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расман ба кор шурӯъ кардааст. аз чанд қисмат иборат аст? забхонаи паррандапарварии ҷамъияти идораи мақсадаш маҳдуди мармарӣ тариқи 5 коргоҳ фаъолият мекунад ва иқтидори умумии ин забхона дар як соат 3000 сар мурғро ташкил медиҳад. тартиби истифодаи технология дар ин забхона чӣ гуна аст? забхонаи мазкур тариқи 5 коргоҳ фаъолият мекунад. айни замон мо дар қисмати якуми забхона қарор дорем. вазифаи қисмати якум аз чӣ иборат аст? дар ин қисмати коргоҳ маҳсулот яъне қисмати қабули парранда мебошад, яъне дар ин қисмат маҳсулот аз фермаҳои паррандапарварӣ бар ин қисмати коргоҳ ворид карда мешавад. дар ин қисмати коргоҳ парранда қабул карда мешавад ва аз қисмати қабули паррандаҳо дар қутиҳои махсус дар ин цех ворид карда мешавад ва тариқи ҳамин лентаҳо кор оғоз меёбад. яъне қутиро мо мегузорем, тариқи ин лента қутӣ ба ин қисмати лента интиқол дода мешавад. дар ин қисмат коргарон бо таври дастӣ мурғҳоро аз дуруни қутӣ ба лента овезон мекунад ва баъдан ба коргоҳи дуюми забхона интиқол дода мешавад барои коркарди мурғ. хуб, меравем ба қисмати дигар. Майла. вазифаи ин қисмат аз чӣ иборат аст? дар ин қисмати коргоҳ асосан забҳи парранда, тариқи дасткуш ва тоза кардани парҳои мурғ тариқи ҳамин таҷҳизотҳо гузаронида шуда баъдан ба қисмати сеюми коргоҳ интиқол дода мешавад. ин қисмат кадом таҷҳизотҳоро дорад? дар ин қисмати коргоҳ таҷҳизоти ашпарка барои гарм кардани об. тариқи ин таҷҳизот об то дараҷаи 58 дараҷа гарм карда мешавад ва ин таҷҳизоти патрашени мегӯянд ки тариқи ин дастгоҳ ҳамин парҳои мурғ тоза карда мешавад. дар ин қисмат асосан ду таҷҳизоти асосӣ вобаста карда шудааст ки яке барои гарм кардани об ва мулоим кардани парҳои мурғ, дуюм барои тоза кардани парҳои мурғ васл карда шудааст. дар ин қисмати коргоҳ, яъне қисмати сеюми забхона асосан тоза кардани узвҳои дарунии парранда гузаронида мешавад. пас аз тоза кардани парҳои парранда тариқи лента мурғ ба ин қисмат интиқол дода мешавад ва баъди қабули парранда дар ин қисмати коргоҳ тариқи ҳамин таҷҳизотҳо қисмҳои дарунии парранда пурра тоза карда мешавад ва баъд аз ин ба қисмати чоруми коргоҳ интиқол дода мешавад. ин техникаҳо чӣ ном доранд ва кадом вазифаҳоро дороянд? таҷҳизоти ҳавокашӣ барои тоза кардани даруни мурғ, барои қисматҳои дарунии узвҳои дарунии мурғ истифода карда мешавад. дар ин ҷо шинеки якум ва дуюм васл карда шудааст ки дар шинеки аввал мурғ тоза карда шуда ба шинеки дуюм интиқол дода мешавад ки дар ин шинек якбора таҷҳизоти ледагенератор васл карда шудааст ки ҳарорати обро то 2 дараҷа поён мефурад ки ин барои сифати баланд бардоштани сифати маҳсулот як воситаи хуб аст. узвҳои дарунии парранда аз қабили дил, ҷигар ва сангони мурғ тариқи кормандон ҷудо карда мешавад. ба воситаи кадом таҷҳизот? ба таври дастӣ ҷудо карда шуда баъдан
тариқи таҷҳизоти ҳавокашак боқимонда узвҳо кашида мешавад ва ба тариқи лента ба шустушӯи аввалин мурғ интиқол дода мешавад. ин қубурчаҳо чӣ нақш доранд? ба воситаи ин таҷҳизот пас вақте ки қисмҳои узвҳои дарунии мурғ тоза карда мешавад, дар дохили мурғ баъзе ва ё хун мемонад, қисмати ками хун ки тариқи ин таҷҳизот ҳамин боқимонда хун ё ки ягон узвҳои маъида ки монда бошад кашида тоза карда мешавад тариқи ҳамин қубурчаҳо. таҷҳизоти дигар дастгоҳи истеҳсолкунии ях васл карда шудааст ки баъди шустушӯи аввали мурғ ба шустушӯи дуюм интиқол дода мешавад. баъде аз берун шудан аз ин қисмат тариқи лента ба қисмати чорум интиқол дода мешавад. мераем қисмати чорум. масъулини ин коргоҳи саноатӣ иброз доштанд ки бо мақсади таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тоза тамоюли зиёдшавӣ дошта, ҷиҳати иҷрои барномаи саноатӣ кунонӣ бо суръати мамлакат вобаста ба самтҳои рушди соҳаҳои саноат аз ҳисоби ташкили кластерҳои саноатӣ дорои давраи пурраи истеҳсолот аз коркарди ашёи хоми дохилӣ то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва ба кор даровардани корхонаҳои нави бо техника ва технологияҳои муосир муҷаҳҳаз гардида чораҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. қобили зикр аст ки забхона бо сардхонаи яхбандӣ амиқи ҳалқапеч васл гардида айни замон дар мамлакат беназир ба ҳисоб меравад. сардхонаи мазкур дар ҳарорати 40 дараҷа хунукӣ фаъолият намуда қисмҳои паррандаро бо иқтидори 3000 килограмм дар як соат то 18 дараҷа хунук менамояд. таҷҳизоти сардхонаҳо аз ширкати бонуфузи хитоӣ CBFI дастрас гардидааст. ин таҷҳизот имкон фароҳам меорад ки гӯшти парранда сифат ва ғизонокии худро гум накунад, зеро дар муддати кӯтоҳ яхкунонида мешавад. инчунин бартарияти таҷҳизоти мазкур дар он аст ки фаъолияти он пурра ба таври автоматӣ ба роҳ монда шудааст. бо мақсади муайян намудани сифати маҳсулот, лабораторияи махсус ташкил карда шудааст ки дар рафти корҳои забткунӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз рӯи сифат, намуд, андоза ва дигар нишондиҳандаҳои зарурӣ назорату корбарӣ ба роҳ монда шудааст. ин тадбир ҳамчун ҷиҳати ғанигардонии бозори истеъмолии ҷумҳурӣ бо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаи гӯшти парҳезӣ амалӣ гардидааст. дар ин қисмати коргоҳ чихеле шумо мебинед асосан ба қисмҳо тақсим намудани маҳсулоти мурғӣ гузаронда мешавад. айни замон чихеле шумо дидед дар ба қисмҳо тақсим намудани қаноти мурғ, синаи мурғ, бочаи мурғ ҷараён дорад. баъди ба қисмҳо тақсим кардани маҳсулот барои бастубанд ба қисмати панҷум интиқол дода мешавад. дар ин қисмати коргоҳ таҷҳизотҳо васл карда шудааст ки аз қабили таҷҳизоти бастубанди узвҳои дарунии мурғ, яъне бастубанди дилу ҷигар, сангдони мурғ гузаронида мешавад ва баъдан тамғагузорӣ карда шуда ба яхдонҳо барои нигоҳдорӣ интиқол дода мешавад. غیر از این باز کدام تجهیزات‌ها در اینجا وصل شدند؟ بعد از با قسم‌ها تقسیم نمودن محصولات‌ها برکشیده می‌شود و بعداً طریق دستگاه مخصوص یخکنانی یخ کرده می‌شود. خب می‌رویم به قسمت برکشیدن محصولات. می‌رویم. дар ин қисмат узвҳои дарунии парранда аз қабили дилу ҷигар ва сангдони мурғ вазн карда шуда тариқи таҷҳизоти махсус бастубанд ва тамғагузорӣ карда мешавад. ин таҷҳизот барои бастубанд истифода карда мешавад ки маҳсулотҳое ки ҳозир мо дидем аз қабили дилу ҷигар
пойиму қанотиму бар кашида шуда тариқи ин дастгоҳ бастубанд ва тамғагузорӣ ва ба яхдонҳо интиқол дода мешавад. метавонед як намунаашро ба мо пешниҳод кунед? метавонед. ин дастгоҳ ин дар ин қутичаҳо пеш аз бастубанд ба 1 кило вазн карда монда шудааст. баъд аз бастубанд маҳсулот тариқи таҷҳизоти тамғагузорӣ карда мешавад. хеле ки шумо мебинед дар ин ҷо нави маҳсулот, санаи истеҳсол, вазни маҳсулот нишон дода шудааст. иқтидори 3 сардхона анборҳои дар забхона бунёд гардида 10, 150 ва 300 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолшуда дар муддати дароз аз рӯи меъёрҳо нигаҳдорӣ карда мешавад. барои мунтазам фаъолият намудани забхона беш аз 15 техника ва механизмҳои махсус кор фармуда мешаванд ки меҳнати кормандонро сабуктар менамояд. айни замон мо дар қисмати 4-уми коргоҳ қарор дорем. дар ин қисмати коргоҳ таҷҳизотҳо вазн карда шудааст ки барои тамғагузорӣ кардани маҳсулот, санаи истеҳсол, намуди маҳсулот ва дар ин қисмати коргоҳ яхдони дараҷаи 0 васл карда шудааст ки барои паст намудани ҳарорати маҳсулот то 0 дараҷа ҳарорати маҳсулотро паст мекунад ва баъд аз он маҳсулот дар ин қисмат ба қисмҳо ҷудо карда мешавад. баъд аз ба қисмҳо ҷудо кардани маҳсулот ҳар як маҳсулот тариқи яхдони ҳалқапеч ях кунонида мешавад. ин чӣ гуна таҷҳизот аст? ин таҷҳизоти яхкунонӣ маҳсулот мебошад ки тариқи таҷҳизот маҳсулотҳо яхкунонида шуда бастубанд карда шуда ва барои нигоҳдорӣ ба яхдонҳо интиқол дода мешавад. айни замон мо маҳсулотҳое ки дар ин қисмат коркар карда мешавад тариқи ин яхдон ба қисмати 5-уми коргоҳ интиқол медиҳем. чихеле ки шумо мебинед маҳсулотҳои истеҳсолкардаи забхона пурра маҳсулот табиӣ мебошад. меравем ба қисмати 5-уми забхона. забхонаи маҷмӯаи агросаноатии мармарӣ бо муосиртарин хатҳои истеҳсолӣ таъмин буда дастгоҳҳои насбшуда сифати маҳсулотро пурра кафолат медиҳанд. метавон гуфт ки ин корхона дар солҳои фаъолият тавонист воридоти маҳсулотро дар бозори дохилӣ коҳиш диҳад. оиди ин яхдон каме маълумот медодед дар чанд дараҷа маҳсулот нигоҳ дошта мешавад ва истеҳсоли кадом ширкат аст? ин қисмати 5-уми забхонае бошад. дар ин қисмат бастубанди маҳсулотҳои истеҳсолшуда пас аз яхкунонӣ гузаронида мешавад. хеле шумо мебинед дар ин ҷо яхкунонани маҳсулот тариқи таҷҳизоти махсус яъне яхдони ҳалқапечи спиралӣ гузаронида мешавад. ин таҷҳизоте мебошад ки маҳсулотро тариқи ҷараёни пуршидати ҳаво то дараҷаи аз 36 то 40 дараҷа сардӣ ях мекунонад. омили асосии ин яхдони спиралӣ дар он мебошад ки қудрати яхкунонии маҳсулотро аз 3 то 10 маротиба кам мекунад ва қувваи барқро то таври назаррас сарфа мекунад. иқтидори ин таҷҳизот дар як соат 3 тонна маҳсулотро ташкил медиҳад. яъне 3 тонна маҳсулоти гӯштиро дар як соат ях мекунонад то дараҷаи 18 дараҷа сардӣ ях мекунонад.
чиқили шумо мебинед маҳсулотҳои истеҳсол карда шуда пас аз яхдонӣ бастубанд карда шуда ва яхдонҳо барои нигаҳдорӣ интиқол дода мешаванд. бастубанд чӣ гуна ҷараён мегирад? бастубанд маҳсулотҳо ва намудҳо ҷудо карда шуда тариқи кормандо ҳар як маҳсулот ба таври алоҳида ҷудо карда шуда дар қутиҳои махсус бастубанд карда мешавад. аз дохили сардхона ба тарзи автоматикӣ ба берун мебароянд, наметавон? мегузарем ба қисмати бастубанд. мегузарем. дар ин қисмати коргоҳ тариқи ин таҷҳизот пойҳои мурғ бастубандӣ карда мешавад. маҷмӯи агросаноатии мармарӣ дар як сол чӣ қадар маҳсулотро истеҳсол мекунад? дар умум ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар як сол то 5000 тоннаро ташкил медиҳад. маҳсулотҳои истеҳсол карда шуда пас аз банду баст ва яхдонҳо барои нигаҳдорӣ интиқол дода мешавад. мо метавонем вориди он яхдонҳо шавем? меравем. корхона аз рӯи стандартҳои эътироф гардидаи ҷаҳонӣ фаъолияти худро роҳандозӣ намуда, дар баробари истеҳсоли маҳсулоти воридотӣ вазкунанда, истеҳсоли маҳсулоти содиротиро низ ба роҳ мондааст. дар ин қисмати забхона ду адад сардхона сохта ва истифода дода шудааст ки маҳсулотҳо пас аз бастубанд ва ин сардхонаҳо интиқол дода ва нигаҳдорӣ карда мешавад. сардхонаҳо яке дар ҳаҷми 300 тонна ва дигаре дар ҳаҷми 150 тонна ғунҷоиш доранд ки дар он маҳсулотҳо дар дараҷаи 18 дараҷа сардӣ нигаҳдорӣ карда мешавад ва баъдан барои истеъмолкунандагон интиқол дода мешавад. инчунин дар ин қисмати коргоҳ намунаи маҳсулотҳои истеҳсолкардаи ҷамъият пешниҳод карда шудааст ки айни замон дида истода аз қабили рони пои мурғ, қаноти мурғ, синаи мурғ, мурғ дар ҳаҷми пурра, инчунин дилу ҷигар ва сангдони мурғ барои намуна пешниҳод карда шудааст. маҳсулотҳое ки ин маҷмӯъ истеҳсол мекунад ба ғайр аз ҷумҳурӣ боз ба хориҷи мамлакат содирот мешавад. айни замон дар ин масъала байни ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди мармарӣ ва ширкатҳои хориҷӣ марҳилаи гуфтугӯ ва шартномабандиҳо оиди интиқол намудани маҳсулотҳо рафта истодааст. умедвор ҳастем ки дар рӯзҳои наздик ин маҳсулотҳои истеҳсолкардаи мо берун аз ҷумҳурӣ содирот карда мешавад. инчунин ба мақсади сарфа намудани қувваи барқ ҷиҳати гузарондани корҳои истеҳсолӣ дар забхона деххонаи буғӣ васл карда шудааст. метавонем аз он дидан кунем? бале. дар ин қисмати забхона деххонаи буғӣ васл карда шудааст. хеле ки шумо мебинед иқтидори ин деххона дар як соат 1 тонна буғ мебошад, яъне дар як соат 1 тонна буғ истеҳсол мекунад. хуб мақсади васл намудани ин деххона дар он аст ки барои асосан барои сарфа намудани қувваи барқ мо ба воситаи ангишт дар ин деххона обро гарм мекунем ва барои корҳои истеҳсолӣ ин оби гармро истифода мебарем. инчунин баъди анҷом намудани корҳои истеҳсолӣ мо корҳои тозагӣ шустушӯи таҷҳизотҳоро тариқи оби гарм мегузаронем ки ин ҳам ба воситаи ҳамин деххона истеҳсол карда мешавад. ҳарорати гармии оби ин деххона чӣ қадар аст? дар ин деххона асосан мо обро ба буғ табдил медиҳем ки ҳарорати ин буғ зиёда аз 100 дараҷаро ташкил мекунад. дар оянда чӣ нақша доред? дар оянда роҳбарияти корхона нақша доранд ки шумораи истеҳсолотро дучанд намуда инчунин воҳидҳои кориро
зиёд кунем барои зиёд кардани ҷойҳои корӣ. саломат бошед ба шумо барои комёбӣ таманно дорем. Ташаккур, раҳмат ба шумо. тавре масъулини забхона иброз доштанд, яке аз омилҳои асосии пешрафти кори онҳо ба завқи харидор созгор офаридани маҳсулот мебошад. ҳукумати мамлакат тасмим гирифтааст ки тавассути таъсиси корхонаҳои нависаноатӣ коркарди ҳарчи бештари ашёи хоми ватаниро ба роҳ монда, ба ин васила ҷумҳурии Тоҷикистонро ба мамлакати саноативу аграрӣ табдил диҳад. пас бо итминон метавон гуфт ки забхонаи маҷмӯаи агросаноатии Мармарӣ беҳтарин маҳсулотро бо беҳтарин сифат ва беҳтарин тарҳу нарх дастраси муштариён намудаву аз беҳтарин ширкатҳои истеҳсолии ватанӣ боқӣ хоҳад монд. забхонаи маҷмӯаи агросаноатии Мармарӣ аз зумраи корхонаҳоест ки маҳсулоти ниёзи аввалияро саривақт ба мардум пешниҳод мекунад. бинандагони азиз, инҷо расидем ба анҷоми барнома. бо барномаҳои дигари мо бимонед. хайр.